ба наздикӣ бо аҳли оила барои иштирок дар яке аз тадбирҳои оилавӣ ба ноҳияи сари осиёи вилояти Сурхондарё ба диёри бобоӣ омада будем ва ҳангоми бозгашт бо хоҳиши фарзандон сари роҳ ба тамошои шаршараи Сангардак даромадем. Аз деҳаҳои хушманзари кӯҳӣ, Кенгузар, Нилу ва ғайра ки сокинонаш тоҷиконанду асосан бо чорводорӣ ва боғпарварӣ шуғл меварзанд гузаштем. ҳатто дар роҳ бо як нафар сокини хурдтараки деҳаи Нилу ҳамсӯҳбат шудем. Ассалому алайкум. Номат чие? Меҳридин. Куҷо мерафсоди ту? Мелу. Аз куҷо омсодӣ? Мактаб. Мактаб аст меозӣ? Чандум мехонӣ? Сеюм шуди имсола. Мактаби чанд рақамаш? Тоҷикӣ мехонӣ ту? Ягон шеър медонӣ? Бо ин ҳамсӯҳбати хурдтаракамон мехостем дербоз суҳбат кунем, вале аз сабаби тангии роҳ ва садои сигнали мошинҳо ки аз халалпазир кардани роҳи онҳо далолат медод, суҳбатро қатъ карда бо ӯ хайру хуш намуда роҳро қадқади дарёи Сангардак давом додем. роҳи пурпечтоби кӯҳӣ моро то рафт ба дохили дара мебурд. ҳар қадар ба боло мерафтем, ҳамон қадар кӯҳҳои баланд бо табиати зебо моро пазироӣ менамуд ва ниҳоят ба манзил расидем. мошинро ба истгоҳ гузошта қадқади роҳ пиёда равон шудем. мехостем дарёро тамошо кунем, вале ана ин партовҳо табъи моро хира кард. афсӯс, таъсири манфии омили антропогениро дар ин ҷо низ дидан мумкин аст. умедворем ягон рӯз мардуми мо низ соҳиби маданияти баланди экологӣ мешаванд. роҳро давом додем. бинандагони азиз, манамо ба даромадгоҳи ин маскан, яъне ки шаршараи Сангардак расидем. ҳоло якҷоя вориди он мешавем ва ин шаршараро дар якҷоягӣ тамошо мекунем. барои маълумот гуфтан ҷоиз аст ки ин маскан, ин шаршара дар ноҳияи сариосиёи вилояти Сурхондарё ҷойгир аст ва аз маркази ноҳияи Деҳнав дар дурии 30 километр ҷой гирифтааст. ва дар бораи худи пайдоиши ин шаршара бошад бисёр ҳар гуна қиссаву ривоятҳо мавҷуд аст ва мардум онро ҳамчун як шаршараи илоҳӣ медонанд ва ҳатто онро бо ҳурмат, бо эҳтиром шаҳррамазор ҳам мегӯянд. тавре мебинед мардуми зиёд ин ҷо ташриф фармуданд, яке барои сайру саёҳат, дигаре барои зиёрат. боиси хурсандист ки солҳои охир аз ҷониби ҳукумат ба ин мавзеъ эътибори хоса дода шуда корҳои ободонию бунёдкорӣ бурда шудааст. албатта ин ҷо асосан сайёҳони маҳаллӣ ташриф меоранд ва умедворем рӯзҳои наздик экотуризм рушд ёфта омадани сайёҳони хориҷӣ низ таъмин карда мешавад. ман Билол Хидиров аз Тошкент омадам барои ҳамин шаршара тамошо кардан. шаршара бисёр хушрӯ буда, бетон ҳамаон тамошо мекунем. бо мақсади ҷалб кардани сайёҳони хориҷӣ ба ин ҷойҳо албатта шароитҳои зиёде фароҳам оварда шудааст. аз ҷумла тавре ки мебинед, яке аз ин шароитҳо дар ин ҷо васл карда шудани шабакаи интернетии Wi-Fi мебошад. ҷое ки об ҳаст, ободист, мегӯянд ки ҳақ асту рост. бо шарофати оби шаршара иқлими атрофи он салқин буда, буттаю дарахтони зиёде сабзида атрофро сарсабзу хуррам намудаанд. ана дар ин тараф бошад қабри рамзӣ бо мақбараи хурд ҷой гирифтааст ки зиёратчиёнро сарҷамъ кардааст. мо бо мақсади маълумот гирифтан дар бораи қисмати зиёратгоҳи ин мавзеъ ба масъули ин ҷой Зуҳриддин Бобомуродов муроҷиат кардем, вале аз сабаби он ки ҳамсӯҳбати мо нахост ки интервю диҳад, мо он чиро ки аз ӯ шунидем ба шумо мерасонем. теппага чиқиш мумкин эмас, ба боло баромадан манъ карда мешавад. сабаб аз он иборат ки мегӯянд ки ин ҷо мазорат будааст. ба тавре ки ба мо ин ҷо Зуҳриддин Бобомуродов масъули ин ҷой, ин манзил маълумот доданд, мувофиқи ривоятҳо ва афсонаҳо як нафар зан бонуе ки зери зулму истибдоди бединҳо қарор дошт, аз дасти онҳо гурехта ба даруни ана ҳамин кӯҳ паноҳ мебарад ва мегӯянд ки кӯҳ бо ҳукми худованд кушода мешавад ва зан ба дохили он медарояд. аммо дар куҷо айнан кадом қисмати кӯҳ маълум нест ва ин шояд ки як афсона бошад, вале тавре ки мебинед мардуми зиёд бо ихлос ба ин ҷо меоянд ва тавре ки дар боло гуфтем ин ҷоро шаҳррамазор мегӯянд ва ба хотираи ана ҳамин шаҳида, яъне ба хотираи ана ҳамин зан дуои фотиҳа мекунанд. оби аз ин ҷо ҷоришавандаро мувофиқи як ривоят ашки чашмон ва бинобар ривояти дигар мӯйҳои он зани мазлуми нопадид шуда медонанд. мо ба анбӯҳи одамон ҳамроҳ шуда ба сӯи шаршара равон шудем.
зеро дар гармии рӯз салқиние ки аз шамоли оби шаршара ҳосил шуда буд ба кас роҳат мебахшид. бинандагони азиз, ҳар қадар ки ба шара наздик мешавем, ба шаршара наздик мешавем, шамоли обро эҳсос мекунем ки хеле як иқлими хуб аст, хеле ба кас маъқул аст ва албатта ман ин эҳсосотро бо забон ба шумо гуфта наметавонам. Марҳамат оед ва худ низ аз ин зебогӣ, аз ин чиз баҳраманд шавед, ҳаловат баред. бисёриҳо ҳаракат мекунанд аз оби ин шаршара нӯшиҷон кунанд ва мо ҳам ҳаракат кардем як каф аз он нӯшем. аммо ҳамин ки ба шаршара наздик шудем, шамоли об онро ба сару рӯямон рехт. ба ҳар ҳол як каф нӯшидем ки хеле оби ширину роҳатбахш буд. дар воқеъ мегӯянд ки вақте ки мутахассисон барои муайян кардани сарчашмаи оби ин шаршара ба болои кӯҳпоя баромаданд, ҳайрон шуданд, зеро дар боло ягон манбаи об набуд. яъне ин шаршара мисли дигар шаршараҳо аз резиши дарёчаҳои кӯҳӣ пайдо нашудааст. тавре мебинед он аз қабати кӯҳ мешорад ки мисли мӯъҷиза аст. хулас бо якҷаҳон таассуроти нек ва кайфияти хуш шаршараи сангардакро тарк карда ба Самарқанд раҳсипор шудем.